ассалому алайкум. Ин шабакаи голос мигранта мебошад ва чӣ тавре шумо аз наворҳои пешинаи мо огоҳ ҳастед. Мо аз бародарони дар хориҷ буда хоҳиш карда будем ки бо мо дар алоқа бароянд ва мо суҳбати видеоямонро аз сабт намуда ба шумо пешниҳод намоем. Ва ҳамчунин ҳам шуд. Яке аз бародаронамон бо номи Ҳасан аз Олмон ба мо дар алоқа баромад, бо ӯ суҳбат кардем ва якчанд суолҳое ки шумо мехоҳед ба ӯ ҷавоб бигиред ба ӯ пешниҳод кардем ва ҷавобҳои ин саволҳоро марҳамат тамошо кунед. Ассалому алайкум бародар. وعلیکم سلام. хуб ҳастед бародар? саломатию соз ҳаматарафа нағзин? میشه رحمت اکر شما پرسین شما خوبه اینطوری چی حال داره در روسیه؟ раҳмат ҳами ҷо дарем ҳами кору борофати саломатиёт хубай ҳаматарафа нағзай дига. رحمت اکر رحمت. ташаккури зиёд ки қати мо ҳамсӯҳбат шидем. ростигап мо миннатдорем аз шумо. дар видеоҳомон мо муроҷиат кардем ки бачаҳое ки дар он тарафҳо бошанд бироянд, хай якта дута будагиҳош мебироянд, масалан дар масъалаҳои чӣ хел ба хориҷа рафтан барои муҳоҷирои мо роҳ нишон метиҳанд. барои ҳамин мо аз шумо бисёр миннатдорем. фикр мекунем ки ҳатто тамошобинонам аз шумо миннатдор мешаванд. زنده باشید اکر. хоб тамошобинони азизи бародармонам тӯли 1-3 сол шуд дар Олмон мехонад, кору фаъолият мекунад ва ҳамчунин ба наздикӣ агар хато накунам дар YouTube як шабакаам низ доранд ки оиди муҳоҷират ба дигар кишварҳо сафар кардан сухан мекунад дар оҷа, яъне ки роҳ нишон метиҳад. видеоҳош бисёр видеоҳои хуб астай. ма ссилкара дар поёни ҳамин видео мемонум. ҳатман бидроен дар шабакааш тамошо кунем ва обуна шавем. ма барои шумо маслиҳат медиҳам. хоб бародари азиз, мегузарем ба қисми савол ва ҷавобҳо. он чизе ки тамошобинои мо аз мо мунтазиранд. ҳасан бародар, мегуфтед ки дар он шаҳре ки шумо зиндагӣ мекунед, оё дар он ҷо тоҷикон ва ё ин ки ҳамсояҳо кишварҳои мо узбакҳо ёки қирғизҳо ҳастанд ё нестанд? ва агар ҳастанд, ба кадом корҳо бештар машғуланд? خب اگر گیریم اگر було як 2 سال پیش مردم تاجیک به حد کم بود. اگر فکر کنم بعد 40 حساب کرده شد. وقتای اخیر اگر گیریم حداقل در هر یک شهر تا 10 نفر 15 نفر تاجیک هستند. کارها خاطر چی کارها خاطر مشغولن؟ کارهای با مانند هم راسته کارهای ساختمانی، یگان کاری رستوران، کاری یگان مهمانخانه ها با چنین کارها مشغولن. بعد زیادتر مردمی آسیای میانه و دیگر ملت ها با مانند ارمن ها و آذری ها اینا به حد بسیار تاجیک ها فکر نکنم آسته آسته فکرشون باید شده که به همین طرف ها حرکت کنند. آسته آسته زیاد شده اومدنشون. яъне ки нисбат ба дигар кишварҳо тоҷикҳо камтаранд, онҳо зиёданд. хай мо ҳам кӯшиш мекунем ки тоҷикон низ ба он ҷойҳо рафта нағзи пул кор карда ба ватан баргарданд. бубахшед ҳасанҷон, шумо гуфта метавонед ки шаҳрвандони Русия не, шаҳрвандони Тоҷикистон ягон роҳи қонуние ҳаст ки яъне ки легал на аз Тоҷикистон ба Олмон омада кор кунанд ва боз гашта ба ватан бираванд? ҳамин хел роҳҳои қонуниашонро шумо медонед? агар бидонед бигӯед. роҳҳои қонунӣ фикр мекунам ки бисёр як нюанс мегам ба забони русӣ. нюансиш ҳамин ки забон мушкилӣ дора. нафарое ки забон намедонанд роҳ пайдо мекунанд. ҳаст интернета сайтое ки бале бародарони азиз, ба ман ҳам бисёре муроҷиат мекунанд ки мегӯянд чӣ тавр мо ба Олмон равем. ман ҳам мехоҳам ки шумо роҳи осонтарашро биёбед, вале чуноне ки ман кофтаму дидам, аввалин қадам ки барои Олмон рафтан аст ин омӯхтани забони олмонӣ аст. барои ҳамин мо барои шумо курси забони олмониро ташкил кардем. ман махсус барои шумо муаллим ёфтам ки бо забони тоҷикӣ шуморо забони олмониро меомӯзад. яъне аз 19 декабр ин сар мешавад ва метавонед шумо дар дарсҳо яъне онлайн иштирок кунед. аз соати 6 сар мешавад дарсҳо. чӣ тавре гуфтам, аз рӯзи 19 декабр. ва онҳое ки дер мекунанд ҳеҷ гап не, метавонанд такроран тамошо кунанд. муҳоҷирони муҳтарам, аз оне ки вақти худро ба тамошои баъзе чизҳои нолозим сарф мекунед, марҳамат аз рӯзи 19 ба мо ба ҳамин рақамҳои ман муроҷиат кунед ва номнавис шавед ва дар дарс иштирок кунед.
ба шумо бигӯям ки дарс иштирок кардан, яъне барои як моҳ 8000 рубл меистад. ин маблағ сарф мешавад дар баъзе чизҳои канцелярие ки мо мехарем. Шояд шумо дар як хона 4-5 нафар ҳастед, метавонед амун 1000 рубл супоред. мо як нафарро номнавис мекунем ва тариқи вай ноутбук бошад, планшет ё телефон бошад, амун як хона чанд касе ҳаст метавонад нишаста дарсҳоро яъне тамошо кунад, бинависад, аз худ кунад ва дар оянда метавонад ба забони олмонӣ гап бизанад. Яъне 5 кас бошад, агар сари ҳар як нафар 200 рублӣ мерасад. марҳамат, хоҳишмандон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва ман шуморо номнавис карда рӯзи 19 декабр дар аввалин дарс, яъне он тариқи онлайн шуморо пайваст мекунем ва дарсро мегузарем. ҳаст интернета сайтҳое ки exchange мегӯянд, ки ба воситаи студент шуда мебиёянд кор мекунанд, ки ҳаст фирмаҳое ҳастанд ки мардумо документҳоро тарҷума карда ба онҳо мефиристонем, ӯ роҳ шадида шуморо ба кор даъват мекунад. ин роҳи легал нист ҳаста ки ба он восита вай мекунанд, омода кор мекунанд, чизе ки мисол ман маълумот дорам. яъне ки он муҳоҷире ки мехоҳад ба олмон биравад, бояд ӯ компютерро хуб бидонад ва нишаста дар компютер як фирмаеро биёвад ва ҳуҷҷатҳояшро тарҷума карда ба он фирма равон кунад ва агар ба он фирма маъқул шуд, он фирма барои вай виза пешниҳод мекунад, яъне ки мактуб мегӯем. бале визаи коре ки бояд бинед ки онҳо чӣ мегӯянд ба забони русӣ вакансия дошта бошанд, ки мо аз дигар давлатҳо бо ҳамин дараҷа забондониашон қабул мекунем кор, новобаста ба кадом фирма кадом кор бошад, кори металл бошад, заводҳо кори металл доранд, ё ки ягон гостиница бошад, ягон ресторан бошад, агар ошпаз бошад нафаре ки коргара, мисол ягон мутахассиси сохтмон бошад, ҳамун нигоҳ карда ҳамун вакансия мебинад, бе забон намешавад, бояд забона як камтар бидонанд. хоб он муҳоҷире ки дар олмон ҳастанд бештар як сухан мегӯянд кори сафед, кори сиёҳ. ман инро аллакай аз чандин нафари онҳо фаҳмидам. ин чӣ хел аст кори сафед, кори сиёҳ? чун дар Россия нест, мо аз ин огоҳ нестем. хуб кори сафед яъне ки сабт мешавад, исми нафар сабт мешавад, он нафар андоз месупорад, яъне ки ба шарҳномаи ҳуҷҷат. нафаре ки кори сиёҳ мекунад хатар дорад, агар ки ӯ дастгир карда шавад, ҳатман зиёд нафарро депортатсия карда мешавад ва ба ин никоҳа мардум кор бисёриҳо маҷбур ҳастанд ва кори сафед ҳам аст ки мақсад хатари депортатсия кардан надорад, ту бе ягон парво кор мекунӣ. кори сиёҳ ҳамқа хатар дорад, мақсад ҳамқа фарқият дорад кори сафеди сиёҳ. фаҳмо он нафароне ки мисол шаҳрвандии русияро доранд, барои ба олмон рафтан ягон осонӣ барои онҳо аст? хуб шаҳрвандони чӣ ки акай агломо гап задем, ӯ нафари бародаре ки тоҷин дар Англия буд, гуфт ки шаҳрвандии Русия дорам, ӯро имтиёзот доранда, мақсад метавонанд ки русҳо ба тоҷико камтар мушкилтаре, русҳо метавонанд ки то 6 моҳ визаи Шенген бигиранд, фикр мекунам бе ягон мушкилият, агар ки консула бигзаранд вай кунанд, хуб вай кунанд, бе мушкилият 6 моҳ метавонанд ки вай бигиранд. нафаре ҳастанд ки фикр мекунанд ки 6 моҳ виза мекунанд, имконият доранд ки биёянд ягон кор бикунанд, ягон роҳшо биёванд, кори сафед ё кори сиёҳ, сиёҳ гуфтем хатар дорад, ягон роҳҳо биё ба воситаи туристически биё, ягон кор пайдо кунад, кор бикунад. тӯли 6 моҳ агар кор кунад, бо баргарда бира ягон муддати муайян чӣ кунад, дам бигира, бо бия амихе кор карда мешавад, чунки вай надорад. яъне ки онҳои шаҳрвандии русияро доранд, метавонанд ки 6 моҳ пас рафта кор карда биёянд бо визаи 6 моҳ. ҳамин хел дуруст? фаҳмо дар он ҷо муносибат нисбат ба тоҷикҳо чӣ хел аст? яъне мардум ба мо чӣ хел менигаранд, мардуми он ҷо? масалан дар Русия русҳо нисби зиёдаш аллакай бо як чашми бад нигоҳ мекунад махсус тоҷиконро. дар он ҷо чӣ хел аст? хуб ман аз таҷрибаи худам гуфтам, метавонам барои ки тӯли 2 сол дар Русия кор карда будам ва дидам ки чӣ муносибат аст нисбати мардуми тоҷик ва бигем ки муҳоҷирон, на фақат мардуми тоҷик. ва вақте ман инҷо омадам муносибати мардум дидам, як чӣ мегӯянд гуманизм доранд, яъни бисёр мардум дӯст доранд, новобаста аз пӯст, аз нажод беҳад хуб муносибат мекунанд. тоҷик ҳастӣ, рус ҳастӣ, чӣ миллат ҳастӣ, беҳад хуб муносибат мекунанд. агар бигзор ғалат ҳам шавад, байни замину осмон айда, агар Русияро бигирем, қатъи Аврупо ёки мамлакатҳои Аврупо. беҳтарин.
барои муҳоҷироне ки муҳоҷирони мисли амин муҳоҷирони мо ки яъне дар олмон рафта дар соҳаи физика химия яъне ки духтур шуда кор намекунанду корҳои сохтмонӣ мекунанд, маош чӣ гуна аст дар он ҷо? маош мутаассифона фарқ мекунад. Ай нафаре ки мисол олмониё нафарое ки яъне гражданство дорад, на танҳо олмониё касе ки гражданство дорад, шаҳрвандии олмониё дорад, ӯ нисбатан зиёд пул мегирад нисбат ба ӯ мардуми муҳоҷире ки ба ҳеҷа меояд. Хай фикр мекунам ки тамоми ҷаҳон ҳамин рақам аст, ҳамин намудааст. хуб сар мешавад музди меҳнати миёна 1000 евро, 1100 евро, минимали 800 евро, 900 евро. Нафаре ки бояд ҷо меояд бояд дар назар гирифта шавад ки хароҷотҳои мақсад чизе ки вай истеъмол мекунад, мехӯрад, зиндагӣ мекунад, ягон ҳуҷра мегирад барои зиндагӣ кардан, ягон квартира мегирад. Ин чизошам бояд дар назар бигирад нафаре ки меояд. чӣ тавре ки маъмул шудааст аллакай дар Европа бештар корҳо соатакӣ ҳастанд, яъне ки ба соат корро ҳисоб мекунанд. Як соати корӣ чанд сум аст тақрибан? соати корӣ вобаста чали гуфтем вобаста ба чӣ кор? Мақсад ҳаст кори пас аз чанд доллар евро сар мешавад ва миёна ҳастанд. пас агар хато накунам, иштибоҳ кунам бахшиш 8 евро сар мешавад то 25 евро мумкин баравад. Кори сохтмон камтар гаронтар аст, барои кори мушкили зиёд нафарон намеран ба ҳамин Россия, урам вайш 10-12 евро ҳам хастай. Агар ки бо мутахассис бошед, чӣ ки тамоми нозукиёша мефаҳмӣ, то 20-25 евро мумкин пул бигирӣ. Агар мутахассиси беҳтарин бошӣ, буфаҳмӣ сохтмона, нағз буфаҳмӣ. муҳоҷире ки аз Тоҷикистон ба Олмон меравад ва ӯро зуд ба сохтмон даъват мекунанд ки ӯ бояд ягон хел курс, намедонам, ягон ихтисос бояд бихонад, ягон кор кунад? бале бародар хуб қайд кардӣ. Махсус программаҳое ҳастанд ки ӯ ҳатто агар мутахассиси хуб бошӣ, забондоният нигоҳ накарда, як пешниҳод мекунад ки муҳлати ҳам 1-2 моҳ то бояд ҳамин махсус барномаҳо ҳаст, 2 моҳ то бояд забонро биомӯзӣ, баъд ё метавонӣ ки бе ягон маъмурият кор бикунӣ. ки забон фикр мекунем ки бисёр муҳим аст. ҳадди ақал бояд чӣ хеле ки як сатҳ дора А1, А2, Б1, Б2, ҳам сатҳи А1 шахлан дорем, як дароҳ ба як касе муносибат кардан, салом гуфтан, як мағоза рафтан, ки барои ки дар аввал душвориро бай накунед, бе забон мушкиле. яъне ки дар сухан бояд мустақил бошӣ, то мустақил набошӣ ба кор намегиранд. дар сухангӯӣ бе перевод, яъне ки бе тарҷумон бояд гап занӣ. бале бале фаҳмо. яъне ки Ausbildung кардан, ин чӣ фаҳмидан дар корира? яъне ки шумо Ausbildung кунем, ин чӣ маъно дорад? чӣ мефаҳмида? ҳамин чӣ гуфтам, як маълумоти олине дар як мутахассис тайёр мешавад, мутахассис соҳаи бисёр мошинсозӣ бошад, бисёр тамоми соҳаҳо аст, сохтмонӣ. яъне ягон яъне уҷа рафтан мехонӣ? бале 3 рӯз дарс аст, агар хато накунам 2 рӯз кор. ҳамон фирмае ки шумо номнавис кардед, шумо ҳамонҷо ҳамшон Ausbildung кунандаед, шумо уҷа 3 рӯз дарс мехонед, 2 рӯз кор меояд онҷо. агар мошинсозӣ бошад 2 рӯз мери шумо мошинсоз мекунед, чизе бигӯянд чӣ кор бигӯянд мекунед. дигар соҳа бошад, дигар соҳа сохтмоношо сохтан намехоҳед. ба маоша ҳамон фирма метия, яъне маош ҳамон чизе ки шумо қатъи контракт кардед, яъне шартнома баста. фирма яъне шуморо мехононад, барои худиш дар оянда мутахассис тайёр мекунад, дуруст? бале бале. фаҳмам. ҳай Ҳасан бародарҷон, вақти бисёр гирифтем, азур раҳмат. не бекор намекунед, ягон чиз нест, мушкили аст. сад ман хеле ба худ хусанш нақаттум кардам иншаллоҳ. рамат калом хай барои дастгиритон иншаллоҳ. хуб, Ҳасан бародар бигӯед ки дар он ҷо, яъне ки ҳамон пулисҳояш чӣ гуна муносибат мекунанд? яъне сари ҳар як қадам бояд бо худ ҳуҷҷат дошта бошӣ ва зуд тафтиш мекунанд? чӣ гуна аст он ҷо? албатта ки гуфтем нисбати Россия муносибати мардум дигар аст.
ва баробари ҳамон полисҳое ки дар ҳаминҷо масалан кор фаъолият мекунанд муносибаташон инчунин баробари ҳамон мардуми оддӣ ҳастад ва шикли инҷо беҳад масалан тамоми соҳаҳо пеш рафтааст, ҳатто полис ҳам пеш рафтааст ки ба ӯ лозим нест ки дар сари қадар тра тафтиш кунад. Фаҳми виза дорӣ, тамом тра медонанд ки ту вай ҳастӣ. Агар шикли мегӯям дар кофтуков набошад, кофтукови чӣ, шуморо ягон подозрение мегӯям ба забони русӣ, ягон қонун шикнӣ накарда бошед. Квартира чанд сум аст? Иҷораплӣ ба монанди Россия ягон нархи муайян дорад, вобаста дар кадом ҷой ҳаст, дар кадом шаҳр аст. Шаҳрҳое ки бой ҳастанд, албатта онҷо қимат мешавад. Шаҳрҳое ки бо камтар дуртар аз марказ ҳастанд, ӯ арзонтар мешаванд. Хоб ҳисоб мешавад, сар мешавад ай 600-700 евро сар мешавад то 1000 зиёдтар. Хуб агар барои студент бошад, донишҷӯ ёки коргар, ҷоҳои квартираҳои бо ҳашмат лозим нест, як 600-700 евроаш ба фикрам кифоягӣ мекунад барои одам. Ки инҷа шароиташ хубае. Хеле агар 600 евро 4 нафар гиранд, як квартирара 4 нафар гиранд, значит 150 еврогӣ мерасад ба ҳар яки онҳо. бале 150 шикеле ки дар Россия аст, дар Москва масалан 5000 мегиранд як хонаар, агар 20000 ёван ёки 25000 ёван, 5000 7000 рубли ҳамхел мерасадшон. бале. хоб фаҳмо бародари азиз, хуб мешуд ки як камтар дар бораи яъне рафта ва дар Олмон донишҷӯ шудан каме маълумот медодед, яъне бештари тоҷикон ба кадом роҳ донишҷӯ шуда дар Олмон рафта таҳсил мекунанд? ҳамон системае ки ман хабар дорам чанд сол пеш, агар диагноза exchange мегӯям, нафарҳое ки лаёқати хуб доранд, забондонии хуб, забонро хуб медонанд, мақсад аллакай чанд забонҳоро медонанд, медонанд ки ба воситаи программаҳои ба номи exchange ба як университети ин мамлакат бигира, ӯ мамлакат ягон муҳоҷият тайёр кунад, даъват кунад визае ки барои таҳсил кардан нафар метавонад ки биё бо он забон. Ҳаст роҳҳош ки як курси забономӯзиро дар Олмон пайдо мекунӣ, ба ҳамон воситаи ҳавайс метавонӣ ки ба Олмон биёӣ. Камтар фикр мекунӣ гаронтар меовад барои мардуми хун, ки ҳастанд шароиту маъруф ҳастанд, шароит доранд. метавонанд ки ба воситаи як курси хуби олмониро пайдо кунанд барои забономӯзии мақсадшона, ба ҳамон восита метавонанд биёянд инҷо забона хуб бикунанд ва дар оянда ягон университетҳои хубда мақсад дохили шаванд бихонанд ягон мушкилӣ. аз ҳамин суханҳои шумо як фикр ба сарам омад ки онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд ва мехоҳанд ки ба Олмон биёянд, ёки барои кор кардан, ёки барои ҳам омӯзиш гирифтан, ҳам кор кардан, хуб мешуд ки як бор ба сафоратхонаи Олмон дар Тоҷикистон бираванд ва бипурсанд ки чанд роҳҳоаш ҳаст ва хуб мешуд ки дар онҷо даромада як бипурсанд, суҳбат кунанд. бале фикрам фикри хуб аст. хуб бози замон асри бистар аст, интернет аст, метавонанд дар интернет тамоми маълумотро дастрас кунанд ва бинанд ва чӣ роҳ аст, чӣ аст, мақсад роҳ пайдо кунанд. Бинанд касе ки мақсад мегузорад, касе ки ҳаракат мекунад, мақсадаш мерасад иншоалло. хоб Ҳасан бародари азиз, мехостам ки видеоро дарози бад накунем, яъне ки он саволое ки буд дар сарам ба шумо додам. дар охир гуфтаниам ки ба муҳоҷирон шумо чӣ маслиҳат медиҳед, чӣ пешниҳод доред? хуб бародари муҳтарамон, чунин маслиҳат доштам ва чунин як шикеле ки шумо роҳи шумо аст, ман беҳад як хурсанд шудам вақте дидам канали шумо беҳад мардум ба як кори хуб даъват мекунед, кӯмак мекунед. ман бисёр ташаккур мекунам аз шумо дар ин бора. ва чӣ маслиҳат доштам ки мақсад мардуми тоҷик замоне шуда ки вақте шуда ки акуру ба илм биёранд, илм шикеле ки мегӯям бе илм мо ҳеҷ ҷо намерем. чӣ мамлакатҳои пешрафта бошад, ҳамаш ба воситаи илм пешрафта мекунад. хуб фикр кунем ки фақат мо сохтмон нагӯем, сохтмони Россия нагӯем, рӯ ба илм биёрем. кадом нафаре ки чанд забон медонад, чанд чизҳоро медонад, илм дорад, бидонад ки дарҳои тамоми ҷаҳон кушода барои нафаро, барои кор бошад, барои таҳсил бошад. масъалаи ин ки мардум аллакай рӯ ба илм биёред, мо бояд ҳамон рӯ ба илм биёрем. ташаккури зиёд бародар Ҳасан. бисёр хурсанд шудем ки бо шумо суҳбат кардем.
ва шояд тамошобинои мо ҳам ба шумо ташаккур мегӯям ва тамошобинон тавсия медиҳам ки дар оянда ба шабакаи шумо даромада наворҳои шуморо тамошо кунанд ва шояд дар он ҷо маълумотҳои навбанав шумо пешкаши онҳо менамоед. боқӣ сарбаланд бошед бародари азиз, дар таҳсили шумо муваффақият мехоҳем. ба шумо муваффақияти зиёд. Ташаккур дӯстои азиз, ташаккур.